2015 Black Boy SS Pro Азия Рекорд, сабти мусиқи ба сифати аъло. Дар метон сигарета ки бисӯзона дуруна мехӯрам. Як вара ки барора хамитара неки чизо дига таъсир намоянам ранги пеш. Худуда ки рафти неки да дили монда неша каме барорам хам табака неки барақ. Оби чашми матар мекуна рӯи варақа меган ки алкогол бисӯзона дуруна фараноза мара сӯзум хокистараш мондаги. Диле ки да ту додум ту дила даронди дар доди дил мата сар доди неки дил ма гирифтуму духтумуш мо басӯзам медони ки ту монди хида дили машра розар хела гап башинидим айномуд неки бо тоқат мекардам ба ӯ кору ҳаромуд гуфтум фаромӯшид меномада дар кор будак вақт неки ӯ вақтам гузашт ёдат кардестам бо сахт баъди рафтани ту мемонам ман танҳо медони ту ёрам дӯст медоштам туро баъди рафтани ту мемонам ман танҳо медони ту ёрам дӯст медоштам туро минусам дар кор нестай барои хондан дар борад дай ту ёдоварӣ мада мондай фақат як сурате ки худат монда будиш дар фонум ҳар гоҳе мебинам ӯра гӯё мебароя ҷонам ки мо якҷоя ӯ қадар хушбахт будем чӣ ба муози яке ҷудоям дигар мегардем ман надорум айфоншаш ранги ӯ ёбри навад мазебиту надоштам вайзаб медодай да бара ту ози галакси дори ману ки 12:00 мада назарат простои мо бошад золотой стоп кадр ишқи поки ма тамом шид фаранӯз фарҳодакаш неки блека ба похезон блек мехонам фақат дар бораи фаранӯз барои ки фарҳод хондан дар бораи ӯ нахост неки да дигаре ку айру хушругир мепари қати парни балаболу дорзу менам хушбахт шавӣ баъди рафтани ту мемонам ман танҳо медони ту ёрам дӯст медоштам туро баъди